соҳаи кишоварзӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон аз соҳаи муҳимтарини иқтисоди миллӣ буда, ҳадафи стратегии мамлакат, яъне таъмини амнияти озуқавории кишвар, аз рушди ин соҳа вобаста мебошад. рушди ин соҳа барои таъмини аҳолии кишвар бо маводи хӯрока тавассути афзоиши мунтазам ва устувори истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ, баланд бардоштани сатҳи даромаднокӣ ва бо ҷойи кор таъмин намудани аҳолӣ, инчунин ҳифзи захираҳои табиӣ мусоидат менамояд. ҳамин аст ки кишоварзони вилоят давоми соли 2025 ҷиҳати рушди соҳа тадбирҳои судманд андешида, дар натиҷа дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидорӣ ба маблағи зиёда аз 25 миллиард сомонӣ маҳсулоти кишоварзӣ истеҳсол намуда, суръати афзоишро ба 111% таъмин намуданд. деҳқонони вилоят дар бахши зироаткорӣ, ки яке аз самтҳои муҳими соҳаи кишоварзӣ маҳсуб меёбад, дар соли гузашта ба натиҷаҳои назаррас ноил гардиданд. дар вилоят тибқи нақшаи кишти тасдиқ гардида дар соли 2025 дар ҳама шаклҳои хоҷагидорӣ дар майдони беш аз 260 000 гектар замин кишти зироатҳо гузаронида ҳосили фаровон ба даст оварданд. кишоварзони вилояти Суғд ҷиҳати амалӣ намудани дастури супуришҳои пешвои маъззи миллат ҷаноби олӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомали Раҳмон оид ба самарнок истифодабурии заминаҳои корам аз як замин гирифтани 3-4 ҳосил баландбардоштани ҳосилноки зироатҳои кишоварзӣ боғу тогдор ба натиҷаҳои назаррас ноил шуданд. ҳамзамон бояд қайд намуд ки тибқи маълумотҳои оммавӣ ба ҳолати 1 январи соли 2026 дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидори вилоят истеҳсоли ғалладонигоҳ бо ҷувори Макка ба 389 000 тонна расонист ки аз ҷумла истеҳсоли гандум ба 159 000 тонна, истеҳсоли картошка ба 743 000 тонна, сабзавот 722 000 тонна, аз ҷумла пиёз 215 000 тонна, фолизо 173 000 тонна, меваҷот 278 000 тонна ва ангур ба 63 000 тонна расонида шуд ки ин нишондиҳандаҳо нисбат ба ҳамин даври соли қаблӣ аз 125 то 120%-ро таъмин намуд ва ин имкон дод ки имрӯз дар бозори истеъмолӣ маҳсулотҳо арзонӣ буда дар таъмини амнияти озуқовар кишоварзони вилоят ҳамиқаи ҳиссагузорӣ намуданд. пахтакорӣ яке аз бахшҳои муҳими соҳаи кишоварзӣ ба ҳисоб рафта, ҷиҳати таъмини амнияти озуқавории мамлакат, баланд бардоштани сатҳи некуаҳволии мардум, таъсиси ҷойҳои нави корӣ, ҳамзамон таъмини соҳаи саноат бо ашёи хом мусоидат мекунад. тибқи маълумот, соли 2025 шаҳру ноҳияҳои пахтакори вилоят зиёда аз 118 000 тонна тиллои сафед ҷамъоварӣ намуданд ки нисбат ба соли 2024 1.4 баробар зиёд мебошад. дар шаҳру навоҳии вилояти Суғд барои рушди бахши чорводорӣ диққати махсус равона мегардад. ҳамин аст ки ҳамасола зиёдшавии хоҷагиҳои чорводорӣ, афзун гардидани саршумори чорво ва гирифтани насль, фаъолияти хоҷагиҳои чорвопарварӣ назаррас арзёбӣ мегардад. тибқи маълумотҳо, алҳол дар вилоят беш аз 1300 фермаи хурду калони чорвопарварӣ ва 1 900 000 сармоли майда мавҷуд аст. суръати афзоиши истеҳсоли гӯшти чорвою парранда, моҳӣ, шир, тухм, асал, пилла ва пашм боло рафта, дар ин давра истеҳсоли гӯшти чорвою парранда 111%, моҳӣ 112%, шир 107%, тухм 120% ва пашм 102% таъмин гардидааст. дар вилояти Суғд ҷиҳати рушди соҳаи боғдорӣ, таъмини суботи бозорҳои дохилӣ ва содироти маҳсулот ба хориҷи кишвар тадбирҳои мушаххас роҳандозӣ гашта самараи дилхоҳ медиҳад. натиҷаи чунин талошҳост ки сол ба сол истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ аз қабили меваҷот дар шаҳру навоҳии вилоят афзуда, коркарди ниҳоӣ ва содироти он ба хориҷи мамлакат низ рӯй ба афзоиш дорад. пеш аз мо бояд қайд намуд ки соли 2025 дар майдони 90 гектар боғи нав 403 гектар боғҳои кӯна барқарор карда шуд. аз ҳисоби бунёд ва барқароркунии боғи нав боғи тогдорои кӯна
در میدان 100 گکتار باغ‌های اینتنسیو و سوپر اینتنسیو در مشرق ولایت بنیاد کرد شد که از می پیشتر نیال‌های زردآلو، شفتالو، آلو، آلوی سیاه، گیلاس و سیب شناخته شد. استحصال میوه‌جات باشد در این شکل خریداری زیاده از 278,000 تن استحصال گرد که این نسبت سال پیشین یک چند هزار تن زیاد می باشد. همزمان با قدمی که برای این میوه‌جات پیش از این جای نوی کاری این تامین نمودن کارخانه کارکرد و خوراگوری با اشیای خام این چنین اضافه‌گیش به صادرات نگرانده شد. از جانب رهبریت مقامات اجرایی حکومت دولتی ولایت سوخت در شهرهای صنعتی ولایت جهت تامین نمودن ساکنان با محصولات خوش‌صفت ارزان و کاهش دادن نرخ مواد خوراکه روزهای استراحتی یارمارک فروش محصولات کشاورزی برگزار می‌گردد. همین است که دوام سال 2025 با مقصد تامین اهالی با محصولات خوش‌صفت ارزان وطنی در شهرهای صنعتی ولایت 52 مرتبه یارمارک فروش محصولات کشاورزی برگزار گردید. امروزها فراوانی بازارهای داخلی کشور از حاصل دسترنج مرد دهقان بازگو بوده در سمت هدف عالی حکومت کشور یعنی تامین امنیت عضوخواری سهم نظر رس دارند.